моҳи март сокинони Тоҷикистон бо назардошти рӯзи модар, ҷашни Наврӯз, Иди Рамазон ва рӯзҳои ғайрикорӣ 15 рӯз истироҳат мекунанд. Имсол 8 март ба рӯзи якшанбе рост меояд. рӯзи душанбеи 9 март низ истироҳатӣ аст. Сокиноне ки 5 рӯзи корӣ дар як ҳафта доранд, пайи ҳам 3 рӯз 7, 8, 9 март истироҳат мекунанд. онҳое ки 6 рӯзи корӣ дар як ҳафта доранд, танҳо 8 ва 9 март истироҳат хоҳанд кард. рӯзҳои истироҳатии ҷашни Наврӯз бошад чунин аст: аз 21 то 24 март рӯзҳои истироҳатии расмӣ барои ҷашни Наврӯз. бо назардошти он ки рӯзҳои 21 ва 22 март ба рӯзҳои шанбе ва якшанбе рост мегирад, рӯзҳои 25 ва 26 март низ истироҳатӣ аст. бо сабаби интиқоли рӯзи кории 27 март ба рӯзи ғайрикории 14 март, рӯзи 27 март низ истироҳатӣ аст. рӯзҳои 28 ва 29 март шанбе ва якшанбе буда ғайрикорӣ мебошад. аз Кумитаи дин ва танзими ҷашну маросим гуфтанд ки бо эҳтимоли зиёд имсол моҳи Рамазон 29 рӯз идома карда, Иди Рамазон рӯзи 20 март таҷлил мешавад. тибқи қонун рӯзи таҷлили Иди Рамазон истироҳатӣ аст. агар чунин иттифоқ афтад, сокинони Тоҷикистон аз 20 то 29 март истироҳат мекунанд ва рӯзи 30 март ба кор мебароянд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорхонаҳо пурсон шавед. моро дар шабакаҳои иҷтимоии Оила Тиҷӣ обуна шавед.